ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои Исоев. дӯстони азиз, дер боз мо дар шабакаи қадамшои Исоев набудем, наворҳои нав ҳам набуд. имрӯз хостем як навори нав, як наворе ки шояд аз гӯш карданаш ғамгин ҳам шавед. аз шумо эҳтиромона пеш аз навор хоҳиш мекунем ки дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки номрое ки дар болои экран гузошта мешавад номрои маҳастаи авиабилет. метавонем ки билети арзон ба нархи дастрас харидорӣ намоед, ё ин ки ба адреси мо метро Новокузнец, улица Большой Татарский, дом 35 омада билети худро ба нархи арзон дастрас намоед. барои дастгириятон миннатдорам. инак шурӯъ мекунам ба як қиссаи ғамгине ки аз гӯш карданаш шояд шумо гирья кунед. агар дили шуморо озурда бошам, маро бар ман бубахшед. дӯстони азиз, малика бо умеди хоҳар чашм пӯшид. модар ба бистари духтараш ки ин дам хобида буд наздик шуда болояшро ба курпа пӯшониду аз пешонияш буса карда оҳиста аз утоқи ӯ баромад. дили модар дар ин дам ними шаб метапид. аз дарди фарзанд намедонист ки рози дили сӯхтаашро ба кӣ гӯяду дилашро холӣ кунад. худ ба худ гап мезад: духтараки ширини ман намедонам ки барои кадом гуноҳам туро, фарзанди маро, худованд танашро дардманд гардондааст. барои чӣ ба ин саволи худ ҷавоб намеёбам. ҳозир ӯ хоб аст. кош ки дар хобаш хобҳои хуш бинад. мебинам ки ҳар як сухане ки аз даҳонаш мебарояд бо як мушкилӣ ба забон меорад. духтараки азизи ман, ҳар гоҳ дар бистар нишаста дастонатро бигирам, мехоҳӣ ки барои тасаллии дили ман шуда оромона бихандӣ, вале наметавонӣ. орзу мекунӣ ки хоҳарак дошта бошӣ. дина гуфтӣ ки очаҷон, агар ман бимираму хоҳарак ки таваллуд кардӣ номашро насиба бимон, ман шуморо аз он дунё омада номаълум хабар мегираму аз бадиҳо муҳофизат менамоям. очаҷон, кош то иди наврӯз зинда мемондаму суманаки наврӯзиро мечашидам. худоё, ҷони маро бигиру ӯро зинда мон. ҳамин вақт садои нолиши баланди малика баланд шуду модар ба талаффуз давида ба ҳуҷраи хоби ӯ индам. малика мехост ки нолишашро аз модар пинҳон созад. наметавонист. ҳарчанд болиштро ба даҳонаш зер карда нолиш мекард. аз дарди дарунӣ модар падарро фарёд кард. рустам давида омаду ба беморхона ёрии таъҷилӣ занг зад. ҳарчанд чанд моҳ пештар дар беморхона ба онҳо гуфта буданд ки умри малика ба шумор мондаасту дигар умед ба духтурон набандад. модару падар аз худ умед доштанд ки мӯъҷизае рух медиҳаду духтарашон зинда мемонад. малика нолишкунон беҳуш шуд. мошини ёрии таъҷилӣ омаду маликаро гирифта бурданд. падару модар низ ҳамроҳашон онҳо рафтанд ба беморхонаи қараи боло. муддати 2 рӯз малика беҳушу беёд хоб буд таги дастгоҳи кислород. баъди каме ба ҳуш омаданаш духтури навбатдор ба назди падару модари малика омада ғамгинона гуфт: илоҷ надорем, ҷарроҳӣ ҳам фоида намекунад. беҳтараш ба хона бареду тоҷикӣ табобаташ кунед. шояд ягон мӯъҷизаи худовандӣ рух медиҳаду духтаратон шифо меёбад. онҳо гапи духтурро то ахир гӯш накарда ҳунгоҳзада гирьякунон гуфт: духтурҷон, охир ӯ ҳамагӣ 16 сола аст. чӣ қадар пулӣ дар кор бошад, ман меёбам.
хонаамро мефурӯшам. духтурҷон, кӯмак кунед. духтарам ин беморӣ даво надорад. бо пул харида намешавад. фақат ба худо такя кунеду ӯро ба хона баред. маликаро ба хона оварданд. малика дар роҳ аз модар пурсид: модарҷон, дигар умеде ба зинда мондани ман нест? ақаллан то омадани наврӯз зинда мемондам. оҳ духтарам, кӣ гуфт ки ту мемирӣ? модар ӯро сахт ба оғӯш гирифта дигар сухане намеёфт ки гӯяд: очаҷон, зиқ нашавед, тақдирам ҳамин будааст. дар хона пеши туву падарам мурам беҳтар аст. ҳамин доруву сӯзандору ба ҷонам омад. Не ҷони оча, ману ту барои ба ин беморӣ ғолиб шудан мубориза мебарем. ана мебинӣ, худо хоҳад, сиҳату саломат мешавӣ, арӯс мешавӣ. ин дам модараш дид ки малика бо алам мегирияд. ҳар шаб малика пеш аз хоб бо модару падар вопасин хайрухуш мекунаду баъд хоб меравад. метарсад ки дар хобаш мемираду бо падару модар хайрухуш накарда мемонад. гулбарг ҳайрон буд ки духтари ҷавони ӯ чӣ тавр ба бемории саратон гирифтор шудааст. ба омадани баҳор дар теппаҳо гули сиёҳгӯш баромад. падар барои духтараш як даста гули сиёҳгӯш харида овард. ин гули сиёҳгӯш барои малика охирон гули баҳорӣ дар ҳаёташ буд. бори бегоҳӣ малика аз модараш хоҳиш кард ки дар беруни ҳавлӣ рафта нишинанд. модарҷон, чӣ қадар шаҳри мо зебо аст. дар хурдӣ моро ба тамошои кӯли камсамол мебурдӣ. ҳоло ҳам дар ёдам ҳаст ки чӣ хел худат ҳам ҳамроҳамон обозӣ мекардӣ. беҳтарин давра будааст. очаҷон, илтимос, агар ман мурам, барои ман гирья карда худатонро обу адо накунед. ҳамин вақт модар дасти ӯро гирифта бусид. мушоҳида кард ки аз бинияш хун рафта истодааст. маликаҷон, малика. ӯ ба зур нафас мегирифт. мегуфт: очаҷон, худамро бад ҳис мекунам. биё ба хона равем. баҳор ҳам омад. кош то наврӯз зинда мемондам. боз нафаскашиаш вазнин шуд. гулбарг ба духтур занг зад. гуфт ки аҳволи духтараш вазнин шудааст. духтур дар ҷавоб гуфт ки дигар илоҷ нест, маргашро мунтазир шавад. навҳа аз дили модар баромад. падар дандон ба дандон монда худро нигаҳ медошт ки гирья накунад. аҳволи вазнини духтараш мардро қариб ки аз пой афтонда буд. ҳангоми ба мағоза рафтанаш аз духтараш омада пурсид ки чӣ харад, дилаш чӣ мекашад. ҳеҷ чиз дадаҷон, ба назарам ҳама намуди хӯрок мисли дору талх аст. дилам чизе намекашад. беҳтараш бо модарҷонам дар наздам нишинед. ба ногаҳ дар набуданатон мурда намонам. барои падару модар хеле дардовару ҷонгудоз буд дидани ин ҳолати марговари фарзанд. малика рӯзҳои охир тамоман бехоб шуда ҳатто аз гапзаниву хӯрокхӯрӣ монда буд. фақат об менӯшиду ба як нуқтаи дурдароз нигоҳ мекарда менишаст. ҳоло гулбаҳор бо ӯ соатҳо нишаста суҳбат мекард. аммо малика чизе нагуфта бо ҳамон чашмони сиёҳи хумориаш нигоҳ мекарду зери лаб мегуфт: очаҷон, шумо гап задан гиред. ман мадори ҷавоб додан надорам. аз дидори ҳамдигар сер шавем. гулбаҳор аз ин суханони дилшикани фарзанд мехост ки дод зада ба тамоми олам гӯяд: худоё, чаро мани як фарзандро чунин қисмат интизор аст? чаро? охир чӣ рӯзоест ки ман модар бо марги фарзандам рӯбарӯям? охир маликаҷон, чӣ қадар ман туро дӯст медорам. вақте ки ба дунё омада будӣ, ин гуна гуфта фарёд
бардоштам. Он лаҳза ман хушбахттарин зани олам будам. охир ин рӯзҳоро ҳатто ба душманамон орзу намекунам. малика рӯзҳои охирини ҳаёташ модарашро сахт ба оғӯш кашиду гуфт: очаҷон, бояд ту бе ман ояндаи хушбахт бошӣ. Не маликаҷон, ман танҳо бо ту хушбахтам. ин тавр нагӯй. баъди 7 рӯз наврӯз аст. ба наврӯзгоҳ меравем. оилавӣ чун солҳои гузашта. кош очаҷон, худатро барои ман эҳтиёт кун. баъди ин қадар сол ҳомиладор шудиву ба умеди бемории ман худатро афгор кардӣ. илтимос барои ӯ зиндагӣ кун. дилам мегӯяд ки ту барои ман хоҳарча таваллуд мекунӣ. маликаҷони ман, диламро хунук накун. иншоаллоҳ ту таваллуди хоҳаракатро мебинӣ. агар духтар шавад насиба мемонему, агар писар шавад чӣ мегузорем? Не, ман хоҳарча мехоҳам. шабона дарди малика хуруҷ карду дастонаш карахт шудан гирифтанд. гавҳараки чашмаш мисли шиша мусаффо беранг буд. ба шифт нигариста калима гардониду сипас аз модар хоҳиш кард ки коғазе биёрад. очаҷон, ман мехоҳам охирин орзуямро барои хоҳаракам бинависам. дар коғаз навишт каҷу килеб, чунки дастонаш сахт меларзиданд. хоҳари ширини ман, насибаҷон, модару падарҷонамро эҳтиёт кун. ман ҳамеша бо шумоям. очаҷон, агар одам бимирад, рӯҳаш ба осмон меравад. ҷони оча, ин хел нагӯй, дилам мекафад. модар гирьякунон дасти ӯро буса кард. аз даҳони бинии малика хун фавора заду падар ҳис кард ки дигар маликаро наҷот дода наметавонад. худро мард гирифту аз китифҳои ҳамсараш дошта бо гирья гуфт: гулбаҳор, бо ӯ бош, ман барои мулло овардан меравам. малика модарро бори вопасин сахт ба оғӯш гирифту аз лабони гармаш буса карда гуфт: очаҷон, шири додаатро пиҳилам кун. Не ҷони оча, сабр кун. то ҷашни наврӯз ҳамагӣ 6 рӯз мондааст. дигар сухане ба забон наовардак малика. гулбаҳор мурдаи хунуки маликаро оғӯш карда менишасту дигар дар чашмонаш ашк намонда хушк шуда буданд. қиссаи моам ба поён расид. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман лайк монед, обуна шавед ва барои билети арзон аз номраи мо истифода барен. занг занед, барои худтон билети арзон, чиптаи арзон дастрас намоед. боқӣ худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. худо ба душмани кас ин рӯзро нишон надиҳад, ин рӯзи сахти аламоварро. худованд нигаҳбонатон бошад. бори дигар то наворҳои дигар. худо ҳофиз.